ассалому алайкум кадбанони азиз, ба канали кӯчақанд хуш омадед. Баъди тайёр кардани мураббоҳо ман имрӯз барои зимистон бодиринги шӯр тайёр кардам ва фикр мекунам дар ҳар оила, ба ҳар ҳол дар оилаи мо аз миёни аз ҳамаи турушиҳо ва захираҳои зимистон дӯстдоштани ин бодиринги шӯр аст ва ман аз он кӯшиш мекунам бештар омода кунам. пеш аз оне ки тарзи тайёрашро нишон диҳам, ман мехоҳам ки як бодиринг аз соли гузаштаро кушода барои шумо нишон диҳам, то худатон сифаташро бубинед ки ҳам обаш тоза ҳаст ва ҳам бодирингҳоро бубинед тоза ҳастанд ва чӣ хеле ки бо забони мардумӣ мегӯянд, бодирингҳо карс карс мекунанд дар вақти хӯрдан ва аз ин дастур ман беш аз 20 сол истифода мекунам. барои ҳамин ин дастурро бо дилпурӣ метавонед истифода кунед. иншааллоҳ ки натиҷаи хуб хоҳед гирифт. хуб, шурӯъ мекунем. тарзи таҳияи бодиринги шӯр. сараввал бодирингҳоро сару нӯкашонро гирифта 5-6 соат дар зери оби равон мегузорем. баъдан шуста мехушконем. шибиту сирпиёзу барги мӯро низ шуста дар оби ҷӯшомада тар карда мехушконем. баъдан ба зарфҳои поку тоза барои зарфи 2 литра 6-7 дандона сирпиёз, 2-3 дона барги мӯ шибит меандозем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. баъдан бодирингҳоро илова мекунем. албатта бодирингҳо ҷавон бошанд боз беҳтар аст ва барои зарфи 2 литра 2 қошуқи ғизохӯрӣ намак мегирем. ба он оби ҷӯшомада истодаро илова мекунем. баъдан барои зарфи 2 литра 2 қошуқча сирка меандозем, сиркаи 70% ва сарпӯшакҳоро монда бо шишабанд маҳкам мекунем. ва қисмати асосияш акнун банкҳоро баъди маҳкам кардан 15 дақиқа дар об меҷӯшонем. барои ин кор беҳтар аст зарфи калону кушод гиред. баъди ҷӯшонидан онҳоро сарозер карда 2 шабона рӯз гарм печонида мемонем. хуб, боз як захираи дигар омода шуд. ташаккури зиёд.